қадими омадаги ки ҳамин денежни дерева пул мебиёрад. ин нияте ки нияти хуб доштаги боша ҳамин нияташ мерасад да умуман. гулои ҳамаш ба фикри манда гулои ҳама нағз аст. ин гулоро ман дӯст медорам бисёр. ҳама кас гула нағз мебинад. барои ҳама хонаи ҳама ба гул ҳаст. ин бахти хона меноманд. ина хона бимонед хай оила ба тартиб интизом аҳлӣ шудан якдигараш кати мисол калону фарзанду модару падару ҳамун фарзандо кати оила ино аҳлӣ шудан нашба. тамоми вақте ки ман дорам бисёртар бо гулҳо саркор дорам ва асосан гулҳое ки ман калон мекунам ин фиалкаҳои бунафша ё ин ки мегӯянд. ҳар як сортро ман аз дигар давлатҳо харидорӣ мекунам. асосан як барг меояд ва аз ҳамин барг омада ман калон мекунам. мисол як барг то 2 ҳатто 4-5 то ҳам бошад будакча мегӯяд ва аз онҳо гулҳои калон мешавад. мегӯянд ки фиалка танҳоиро ба вуҷуд меорад, лекин ман ба ин бовар намекунам, зеро ин аз гул вобастагӣ надорад, аз одам. 40 гектар масоати боғ 40 гектар мебошад. мумкин як 4-5 ҳазор гул ҳаст. аз онҳо як 200-220 намуд гулҳои хонагӣ мебошанд. ҳар як гул ин як чизи зебо мебошад. ин гул мисли кӯдак зебогии хонаро нишон медиҳад, асабро ором мекунад. вақте ки дар хона чанд намуди гули зебо ҳаст, хонаам зебо мешавад. як намуд гулҳое ки заҳр мебароранд, ин гулро дар ободонии хона истифода бурда намешавад. гузмания гулаш беҳад зебо мебошад, лекин камтар метавонад вақти гул кардан галлюцинация пайдо кунад. ҳаст гуле ки мисол даванда як хело фикр мекунад ки ин гул ягон зарал дорад ё ягон хона ба нотинҷӣ ягон роҳаш ягон сабаб мешавад. ин гулро дӯст намедоранд. як хело домо ин гулро зебо карда то гулашро мебаранд. барои ҳамин ягон гулро хафа кардан дар кор не ҳама гулро дӯст доштан дар кор.